ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, нафаре ки эҳтиром мекунед, ҳар рӯза моро тамошо мекунед. имрӯз 18 октябри соли 2025 сол 10 дона мошин нарх наво аз 5000 сомонӣ боло ҳадисон. бениҳоят мошинои арзон пешкаштон кардем, тамошо кунем. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, чизе ки бошад дар ҳамин WhatsApp муроҷиат карда метавонед. ирӯза навурда ҳастай, тико ҳастай, хуб мерседесои якчанд маркаш ҳастай, асраҷи ҳастай, каравано ҳастай, хечибеко ҳастай, дутиё ҳастан. баъдан Toyota Fielder 54000 сомона ҳастай. И караван гарани арзонай. хулоса бениҳоят нарх навои арзон дар видеои имрӯза баҳри шумо. дар канали Saudo TV подписатсия кунед. ҳамин навурда якта лайк монед дӯстон, фикротона комментария кана фуромӯш накунед. асраҷи зури бадай. навора сар мекунем то охир тамошо кунед. нафарое ки аз YouTube наворҳои Saudo TV ра тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Saudo TV гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегзорам бачаҳон. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегзорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунед, фаъолият мекунем, бурҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол боиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, кӯлоб, файзобод, бохтар, шаҳри туз, регар, фархор, московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Saudo TV ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин Opel Astra-и фурӯшӣ. Astra-ка дар кузови караван универсални автомошин аст. солиш 94. 24500 сум нархш бача азиз. тамошо кунед. 24500 сум тозаак 94 выпуск, газ плюс бензин, мотор 1.6, коробка механика. рақамҳои 54 гузоштем. далши гӯш кунед оиди мошин чӣ мегум. мошин состоянии вагон, чашка заводской, ягон ҷош пӯшидагӣ нестай надора, мотор заводской айхидаш тоза ҳак, мотор коробка ҳама 100%, масъала намехӯра, хадавои 100 документ утил ҳамаш ҳастай. ягон ҷош кафидагӣ. хулоса и хеле масъалаҳо қатъи дилтон дур наравад. каравани прастой 24500 сомонӣ. фақат беҳуда ғам натен. чид мега караванхаро марҳамат занг зада пирсен масиҳат мекунем. мегзарем ба дуюмин дути фурӯшӣ. Vectra B. нигоҳ кунем бачаҳо. Opel Vectra B солиш 96. айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. газ плюс бензин, қадду қомати фасон, моторш 1.6, коробка механика, номеро транзит 12. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор 1.6 простой. дӯстон, кондитсионер дорад. оинаҳои пеш электропакет, задагӣ пусидагӣ надорад. ҳуҷҷати солона плюс утил дорад. краскашам нав, сарапина надорад. моторшан звер. хулас ягон проблема надорад. мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ, алиш намешава. 34000 сум нархш. ина марҳамат дӯстон, одамои серьёзни аз думи канали мо занг бизанед. мегзарем ба сеюмин Мерседеси фурӯшӣ. Мерседес кузов 201 бача азиз ки солиш 90 сол дар Душанбе. ҳолати нахаду техникӣ дар қарор дорад. газу бензин. хуб видш фасон нигоҳ кунед, хеле ранги 99 ҳай, хеле намудаш. моторча 1.8, коробка механика, газ плюс бензин, салон тоза, краска тоза, балоно средни. мошини Душанбе. рақамҳои дастӣ ахираш 95. ҳамон нафарое ки мошинхар ҳастен, мерседесҳои кузов 201 куфти сабден,
акада занг занед аз уми канали мо чахчах кунем бачо. Ами наворда лайкора монен дар ами канал подписаться кунен. Кадом маркаи мошин дар кораи таги комментария нависе. Навори пага худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад. мегзарем ба чорумин тикои фурӯшӣ. талаботи тико рӯз то рӯз бисёр шудесай. ҳарчанд ки электромобило буромадан не ки ин мошино ҳам сагҷонан иншоаллоҳ. тико даево солаш 97 дар шаҳри нав. ин мошино бисёртар маконшон гуфтиам мардак ҷои зистшон ҳаму ҳисору регари шаҳри навай бача азиз. 26500 сум нархш. моторш 1.1 гази холӣ, коробка механика. ҳолати хуб буда қарор дорад. 4 баллон нав дорад. ҳуҷҷат 1 сола. утил дорад. краска нав, салон тоза, мотор, коробка созай. тико харода занг зай роӣ кунен. ё одамое ки тико мехара роишон кунен, ё ки нафарое ки тико харастен занг зам пурсоншин. мегзарем ба панҷумин 2107 фурӯшӣ. советскиё бисёртар ҳами 07 хадавоя любителош ярени бисёрай мемонем ша. солаш 2002 дар душанбе 14000 сум нархш. хеле нархҳо дӯстон камай. 2002 сол 2107 лада ваз. мотор 06 газ плюс бензин, объёмш 06, коробка механика. ватсапшон 9033 дам муроҷиат бикунем бачо. номерошам 2107, мошини худшам 07. ассалому алайкум мегам. мошин нахадуай. хоб мотор карбюратор, мотор коробка саволу ҷавоб шқати 4 покришка нав, утил дора, то моҳи мая ҳуҷҷат дора. мошин дард надора, срош на 14000 сум. одамое ки харидорен рақамҳои ватсапшона аз номи канали ма ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед. мегзарем ба шашумин филдери фурӯшӣ. Toyota Fielder 55000 сомонӣ. гӯш кунед ма оиди мошин чӣ мегӯм бачо. 55000 2014 сол Toyota Fielder гибрид. мотор 1.5 коробка автомат. мошин мега дар душанбе вагон. мошин берастамошка, беутил. нарх танҳо бо роҳкиро мега. марҳамат кадоме харидор боша. ҳуҷҷатҳои солонаша када метан 100,000 сомон мешава. агар худтон гирен охири нарх. мошин тоза, пробеги кам хати, гибрид, мотор, коробка садфоиза. ҳамин хел 54000 худчон ҳуҷҷат утил када метан. ҳамаша мекунанд 100,000 сум мешавад. 45000 дига дабавкаш мекунем бачо. занг за пурсоншин. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин Nissan Maxima-и фурӯшӣ. Maxima Nissan астае ки солаш 2006 сол, соли барориш, ки дар душанбе нахаду қарор дорад. видаш ранги леганзия нигоҳ кунем бачо азиз. хоб дар душанбе 35500 сум бензини холӣ, мотор 3, коробка механика. моториш 3 ҳай, камтар аз худро не ки масъалаи кашишиш просто зури бад бачо. медони ҳамин медава ки сағирача срочно не ки фурӯхта мешавад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дора. мошин тамоман газа дидагӣ нестай, утилизатсия дора. ҳуҷҷатош бошад тамом шудагӣ. фақат харидоро занг зан, илтимос нороҳат накунед беҳуда. мотор 3 механикаи бензинӣ 35500 сомонӣ. аз номи канали мо муроҷиат карда метавонед бачо азиз. дар видео лайк монед, дар канал подписаться кунед, фикротона комментария кана фуромӯш накунед. мегзарем ба ҳаштумин Astra-ҷии фурӯшӣ арзонак. Opel Astra-ҷи астае ки солаш 2000 сол. дар душанбе 55000 сум нархш. бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш автомат. ватсапшон ахириш 394 муроҷиат кунед. Opel Astra-ҷи 2000 сол, 55000 бисёр арзона мешава. хоб алиш масъалашеш нагуфтам бача азиз.
пул дар кор пробег 350,000 усто қатъи омада мошина бисанҷен, яъне ки ба тамоми проверка мошинча тайёр 55 та якчи нимчи савдо мешавад. рақамҳои 394 ахири ватсап шунай муроҷиат кунед. баъдан дӯстон телеграм канал дорем, ранги монтежаи силкаш дар комментария дроиноли. бениҳоят канал хеле дизайнерош амзурай тарзи корош видеоҳош хулоса мақутон мешавад гузарем биден. мегзарем ба нӯҳумин Opel FK фурӯшӣ. FK Астроефи дар кузофи караван на воздух, номеро транзит, соли 97. дар душанбе 30,000 сум нарх, бензини холӣ, моториш 1.6, коробкаш механика, ватсап ахириш 5050 да занг занед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад. моториш, коробкаш, рулевои хадавоиш созай, бензини холӣ, яксола ҳуҷҷат, утилизатсия дорад. рамоиш заводской, чашкош беварид, краска нав, мотор модул, харидори аниқ боша. ҳозирашта 30,000 мегем, якчи нимчи муомила карда мешавад. кадом маркаи мошин дар кора дар таги комментария нависен. ҳамин видеода бачаҳо ҳаракат ка лайк конен, дар канал подписатсия кунен. чанд вақт буд ами дар ин канал мо мошин навор накардем, имрӯз иншоалло насиб будай ина мошинорам пешкаштон кардем. ба ҳамин хотир подписатсияро фаромӯш накунед. мегзарем ба даҳумин 2107 фурӯшӣ 6500 сомона. 6500 сомон, 2000 сол, 2107, мотор 06, бензини холӣ, коробка механика. ассалому алайкум бародаро, мошин нахаду мегарда, 4 баллон пачка, мотор зверай, коробка звер. хоб одамои серьёзни занг задни мост, пусидагӣ надорад, мошин мегарда нахаду. ина марҳамат дӯстон, дар рақамҳои ватсапшон занг занед. 6500 сомонӣ. дӯстон, имрӯза навори мо ҷамъбаст шид. чизе ки ёфтем, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат кам мондем, баъдан бо барои реклама рақамҳоро мегзорам. ин ҳами ватсапи маҳай, мошинотона, хонаҳотона, заминотона, квартираҳотона, чизе ки дорен дар ватсап рӯй кунен. ютубу, тиктоки, инстаграму, телеграм дар хизмати шумо. анака бачаҳо пабратки фақат ҳамин навор дар якта лайк монен, дар ҳамин канали ма подписатсия кунен, баъд телеграм канал дар комментария бинен. нафароне ки аз ютуб наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистесен, пас ба телеграм канали Саудо ТВ гузарен. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегзорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар ютуб мегзорам дар ҳамин телеграм канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳритуз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунед бачаҳо.